ҳамура аз 5 кило зиёд нагирен, чизе ки дар дохили ана ҳамун ручноитон мемонен. ҳар нафаре ки бо ҳамин ширкат ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданӣ ҳастен ё омаданиен, бародарони азизу меҳрубон, мо наметонем ки дар конкурс ҳар рӯз аксия кунем. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, пеш аз тамошо кардан якта лайк монен ва баъдан то охирша тамошо кунен. Ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонам, фаромӯш накунед ки дар канали ма конкурс рафтесай. Нафарҳое ки айни ҳол мара тамошо кардесем, барои дастгирӣ кардани канали мо ина ҳамин ҳозӣ аз ҳамин видео ай конкурси мо як донаи билет бихарен, гапҳон надорум. Нархи як дона билет 200 рублай. Уқа пули калон нестай. Ин ҳамин номерои WhatsApp ки дар рӯи экран мебинен, дар ҳамин номери WhatsApp картаи Сбербанкам ҳастай. Карта ба номи Мунис Хуршедович мебироя. Шумо сумтона партоен ва чектона дар ҳамин WhatsApp равон кунен, билети шуморо ҷошда равон мекунанд. Ин конкурси ма ҳамагӣ 74 дона приз дора ва 10 нафаре ки билети бисёр мехарам, мо призои дополнительни мондагием. Сета шоҳҷоизаи конкурс, як Camry 3, якта F10 BMW, якта Kia K5. Ма боварӣ дорам ки сухани мара дар замин намонда, ин ҳамин ҳозиятаи билет мехарен ва баъдан дальши тамошо мекунен. Акнун мегзарем ба қисми як мавзӯи асосӣ ки тааллуқ дорад ба нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор доранд. Шумо худтон медонед ки дар Федератсияи Русия айни ҳол рейдҳо идома додастияну ба ҳар причина, мисол шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистона ҷарима мекунанд ё патентошона аннулировать мекунанд ё дигар корҳо. Инак як хабари нави дигара мехом ба маълумоти шумо бирасонам, то шумо бо эҳтиёт бошед. Нафарҳое ки аз Федератсияи Русия бо тариқи ширкати ҳавопаймоии Уральский авиалинии агар ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданӣ бошен, ба маълумоти шумо мерасонам ки ана ҳамун ручной вкладе ки шумо дар дастон мегирен вориди самолёт мешен, ҳамура аз 5 кило зиёд нагирен, чизе ки дар дохили ана ҳамун ручноитон мемонен. Ва як хеле бигирен ки ҳаҷми ана ҳамун ручноитонам калон набошад. Чунки дар ҳолате ки шумо вориди аэропорт мешен дар Федератсияи Русия, вақте ки мерен ба таможни контрол мегзарен, шуморо ҳеҷ кас ҳичи намега. Ва вақте ки аллакай шумо дохили самолёта рафтанда сафар мекунен, дар ана ҳамунҷа мақсад ба шумо мегӯянд ки ҳаҷми сумкаи шумо калон ҳастай ва барои калон будани ҳаҷми сумка ё барои зиёд будани килош аз 5 кило зиёд шуморо метавонанд 3500 рубл ҷарима кунанд. Ба ҳамин хотир бародарони азизу меҳрубон, ҳар нафаре ки бо ҳамин ширкат ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданӣ ҳастен ё омаданиен, бо эҳтиёт бошен. Хубаш ҳамун ҳаҷме калоне ки дора сумкаи шумо, ҳамуро багажда равон кунед, тамом. Чем аз ӯе ки 3500 рубл шуморо штраф мекунанд ва ногуфта намона ки ин штрафе ки шуморо мекунанд дар аэропорт, и ба номи шумо аллакай якта административни правонарушения ба ҳисоб мерава. Бо эҳтиёт бошед ва ман хостам ки ҳамин чиза ба шумо пешниҳод кунам, бифаҳмонтон. Акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо, гӯш кунед ва ба саволҳотон ҷавоб гиред. Фаромӯш намекунем ки мо бо як бародармон ҳамкорӣ мекунем ки ба границаи Қазоқистон мебара нафарҳоеро ки ҳуҷҷатҳош тамом шудагиаст. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, миёя шуморо аз дари хонатон мегира, ба границаи Қазоқистон мебара ва дар ҳолати гузаштан бо худаш кӯмактон мекунад. ҳатман зангиш занед. Як кас нависондаи акаи Сорбон: ассалому алайкум, ман 21 феврали 1997 таваллуд шудагиам. Баъди моҳи феврал мара хизмат мебаранд. 21 феврал агар ки ту 27 сола бошай, дар призови майски тра ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. Маҷнун нависондай: ассалому алайкум, акаҷон аксия намекунем дига, мо билет хариданем. Бародарони азизу меҳрубон, мо наметонем ки дар конкурс ҳар рӯз аксия кунем, ба ҳамин хотир шумо ҳаракат кунен, як донаи ду донаи билет харидан бигирен. Нархи билет қимат нестай, 200 рублай. Мебинӣ ки ба 200 рубл соҳиби ягон призи хуб шидӣ. Бодро ин ҳамин ҳозирам шанс дорӣ ки билет бихарид. Як кас нависонда: ассалому алайкум, ба мардуми ғариб, баъд ба канали Сорбон Сафаров. Акаи Сорбон, як саволи мо да ҷавоб гирем. Пешакӣ ҳазор раҳмат. Кодекси за мошенничество кадом кодексоан ҳамёро мегуфтен? Яъне ки кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаи 247 оиди қаллобӣ қайд кардаги. Қаллобӣ яъне ки мошенникиро дар назар дорем.
як каси дигар нависондаи ака ҳамин саволи мара ҷавоб надоден. Ай моҳи октябр мегӯям ба основания дигар гражданство спорида намешавад. Ростай? Не, ҳозираш дар ин гап ягон асос надорад. қонунам дар ин бора тағйирот шудагӣ нестай ва ҳеҷ чирам гуфта шудагӣ нестай. Як каси дигар нависондаи салом акаи Сорбон мара аз Россия вайдварения карданд. Штраф карданд, наспоридам, омадам Тоҷикистон. Чӣ мешава ҳоли ман? вақте ки вайдварения мекунанд ва баъдан боз шуморо штраф мекунанд, вақте шумо ба ҷумҳурии Тоҷикистон меоед, муҳлати анаму запрети шумо тамом мешава. Агар ки шумо штраф аз споридагӣ набошед, ана ҳамин аз споридани штраф сабаб мешава ки запрети шуморо накушоянд. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаҷон, агар паспорти русӣ дошта бошӣ, ба праваи тоҷикӣ мошин рони мумкина ма такси намезанам, просто кор мерам миём дар Россия. Акаҷон ҷавоб тени илтимос. дар ҳолате ки двойной гражданин ҳастен ва шумо такси кор накунед, агар бале мешава бародарҷон. Мануҷон нависонда ассалому алайкум акаҷон мегуфтӣ, дар ҳолате ки ман шароит надошта бошам, бояд ба фарзанд алибен биспорам ё ки не? Занам бисёр даъво кардасай. Бале, дар ҳолате ки зан ва шавҳар аз якдигариш ҷудо мешаванд ва бо тариқи ҳалномаи суд акди никоҳ бекор мешава, падар уҳдадор ҳастай, новобаста аз ӯе ки шароити хуб дора ё ин ки не, ба фарзанди худаш алибен биспорад. Як каси дигар нависондаи финал кай сар мешавад. Билетҳо ки тамом шудан, мо рӯзи финал аниқ мекунем. Ҳозираш дар билет ҳастай, ба ҳамин хотир шумо метавонед ки дромада билет харидан гиред. Як каси дигар нависондаи ассалому алайкум, чӣ хели саломатиёт, чашмот шифо ёфтак? Шукронаи Худо ҳазорон бор баъд як ретса кардан бениҳоят хубтар шудаги як биноиши чашмо. Ҳазор рамати калом барои пурсидан. Як каси дигар нависондаи салом ака, 6 моҳ шид Россия даем. Регистратсиям тамом шида, 3 моҳ шид. Граница бигзарам метавонам. Дар ҳолате ки регистратсияи шумо тамом мешавад, ё бисёри нафарҳо мегӯянд патенти мо тамом шудагиай. Дар ҳамин ҳолатҳо агар ки дар сарҳад, дар таможни контрол гузаштан аз шумо ҳамин ҳуҷҷатҳоро напурсанд, шуморо запрет намемонанд. Вале баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки мепурсанд ҳамин чизро мегиранд аз муҳоҷиро, баъд дар ин ҳолат ки надошта бошед, шуморо запрет мондан мумкин аст. Назар нависонда салом ака, агар паспорти РФ дошта бошӣ, дар учёт намонда бошӣ, чӣ мешава? Хона рафта мешава? Пешакӣ раҳмат акаи Сорбон. оиди мобилизатсия дар назар доштагӣ бошед шумо, агар ба номи шумо повистка омадагӣ набоша ва шумо паспорти Россияро дошта бошед, шумо аз Россия озодона берун биромада метавонед. дар ҳолате ки ба номи шумо повистка меояд, дар ин ҳолат мумкин нест дигар. тамошобинони азизу гироми қадр, ба ҳамин навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.